тоҷикистон бо қуллаҳои осмонбӯсу табиати нотакрор ва маконҳои сайёҳиву таърихиаш гардишгарони ҷаҳонро мафтун карда. ҳар шаҳру навоҳӣ ва деҳоти он сайёҳони хориҷиву дохилиро ба сӯи худ мекашад. бо баромадан ба чанд қуллаи кӯҳҳову бо гузашти пурпештоби роҳҳо ва инак мо расидем ба шаҳри Исфара. Исфара мазраи бостонии Тоҷикистон. Исфара минтақаи ояндадори сайёҳӣ. шаҳри Исфара макони зебову дилрабо ва қадамҷои сайёҳону истироҳаткунандагон. Исфара шаҳри таърихиву тамошо. рӯзҳои наздик дар телевизиони Синамо.